رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. иҷада боша угрои ғелакдор кадестам. баъзе лавзода отала меган, баъзе лавзода ош сиюқ меган. мо хай угро мегем. аввал дар дег оба меандозем. айболош боша наход, луби, ғулинга меандозему. баъд пиёза майда карда дар дег меандозем. ба кришкаша мемонем то ҷӯшидан ша. апаҷону хоҳарҷоное ки дар комментариҳо суханҳои хуб мегӯед, дар ман дуоҳои хуб метиҳед, лайк мемонед дар видеом. ай ҳаматон миннатдорум дӯстони меҳрубони ман. подписчигои наве ки ба канали ман подписатсия кардестен, ҳаматон хуш омаден дӯстони меҳрубон. ин иҷада боша маҳсулотҳои гуфтагӣ ман андохтум дар дегу. айболош боша як қушуқ болгарский гуфтагиро меандозему, кришкаи дега мемонем. то оби дегмон ҷӯшидан, мо зуволамона мегирем. барои зувола боша об дар кораю, намак дар корай, орд дар корай. ин хӯроки ма касудагиаку зирбакдор нестайда. мақсад мо зирбакдорша мекунем. иҷа безирбакай мо аку грибки бидем оилавӣ. ин парҳезие ба тих наандохтагиум да зуволам. ай тих парҳез кардагием камтар. зуволамона сахтакак мешӯрем, ним соат мемонем. то ним соат зувола дам гирифта набоша, ғелакчаҳоя тайёр мекунем фаршкати. رمضان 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 يا حبيب. ин иҷада боша фарш тайёр мекунем. барои ғелакчаҳо гӯштҳои мо берӯған бошада. вақте ки агар камтар рӯғандор боша, аммо ғелакчаҳо камтар ҳуй мешаванд. барои ҳамин берӯған гӯшта ҷудо карда гирифтан дар корай. баъд як дона пиёз дар корай ба мо. пиёза майда мекунем, гӯшта майда мекунему. айболош боша приправа, намак, як қошуқ сухарии қоқ кардагӣ меандозем шаю. баъд хушрӯ карда кулула мекунем ғелакчаҳоро. شهر القرآن فيك أذوق مهلة ريما لا لا تنقضي أنت لي روحي دواء وقلب سما نحو سما مترنما لا لا تنقدر أنت لي روحي دواء. ин иҷада фаршай, пиёзай, сухарию намак приправа карди якҷоя мекунем. фаршмо набоша хушрӯ бисёр якҷоя мекунем ки ба якдигаришон хушрӯ часпанаку. баъди якҷоя кардан боша мегирем ранги ҳамо ғелакча кулула мекунем шона ҳамаакша. духтаро вақте ки ман пухтупаз мемонам, вақте ки хӯрок тайёр карда мемонам, бисёри бад комментариҳо шудае ки ҳамаша хушрӯ карда оддӣ карда мефаҳмонен, ягон ҷоша паноҳӣ намекунен. духтарако бовар кунед, ҳамин кӯшиш мекунам ки як чиза ёд гирену модар раҳмат гӯен. ягон чиза ман ай шумо паноҳ намедорам. чизе ки ҳастай шумо дар нишон метиҳем ки як зани тоҷик, як бонуи тоҷик як чиз ёд гиравӣ, модар раҳмат гӯя духтаро. ҳамин ғелакчаҳое ки ман кардам бовар кунед ҳам хеле сахта ки хушрӯ омадаге.
баъди ҳамаи угромон тайёр шудан бовар кунед дар табақ кашидум, косаода кашидум. Ҳамха хушрӯ сахт акак истода бовар мекунед. Ака духтаро шуморо намедонам, не ки мада беҳад ҳами хӯрок махқулай, ҳам хӯроки сабукай духтаро. дӯстони меҳрубони ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин хоҳарҷонмон кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атоми беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд барои саломатӣ, барои касалиҳои раг, барои касалиҳои пӯст, барои касалиҳои қанд. Беҳтарин маҳсулотҳо доранд барои саломатӣ, барои зебогӣ, барои маршинаи рӯҳ. Беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд духтаро. Ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, хоҳарҷонмон шуморо бепул регистратсия мекунад. Дар ин компания беҳтарин чизе ки айзвайнтон намеғалтен, балҳои шумо намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед ба маблағи 200 сум духтаро. Дар 1 сол 2 маротиба харид мекунед. Ин иҷода боша ман хемахем харидагим, 2 пачка хемахем, 2 пачка спирулина, зубной паста, кушон харидаг будем. Хай кушонона истифода бурдем 2 пачкаша, 1 пачка дигаш мондаги, 1 коробкачаш мондаги. Неки беҳтаринай барои ҳамаи пустирӯ, ҳам пустирӯя чиқа мулоим мекуна, ҳам блистид мекуна дар рӯи шумо духтаро. Марҳамат кор кунед, кадомитон кор кардани нависен, кадомитон заказ кардани бошен, нависен ба хоҳарҷонмон. Ҳамаи корои шуморо буд мекунад духтаро. Марҳамат кунед. Ин иҷода боша дегмон обуш меҷӯша, иқаба ай болош боша, помидору болгарския реза карда меандозем, бо кам дар дига меҷӯша, ба ҳаму ғелакчаҳои тайёр кардагира ба дег меандозем. иҷода боша барои хӯрокмона салат тайёр кардагиём. Ба мо пиёз дар корай, помидор, бодиринг, зелен дар корай. Ин аҷа боша пиёза реза кардагиём, шуштагиём, айболош боша помидору бодирингу зелена реза карда меандозем. Иҷода боша дар дегмон ғелакчаҳое ки тайёр карда будум ҳамура меандозем. شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت لي روحي دواء رمضان иҷода боша айболои ғелакчаҳо чеснока реза мекунему меандозем да дег. И чесноки ма боша чесноки савзай баҳор шудаги Тоҷикистонда ҳама намуд зелену алафо буромадагианда. وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لي روحي دواء رمضان иҷода боша зволара мегирем тундук мекунемша. иҷа рӯи столу майдатар ки буда иқатуну кардиму давомша дар замин мондатуну кардагиём. ليتك دوما فيگن حب زد اما لیبت یا خیر زد رمضان یا شهر ин иҷода боша зволара хушрӯ карда тунук кардагиёмшаю мемонем камтар шах мешад, баъд мебуремша. Баъди шах шудан хай ҳар кас ба хости дили худаш мебурад. очаҷони мо боша борик борик буридана ёд додагианд, мона мо борик борик мебурем. ҳамин хӯроке ки ма кардагиём ҳамина мо зирбагдоршам мекунем. мақсад ҳама чи аввал бирён мекунем, баъд зволара мегирем тунук карда мебурем дар дег меандозем. аку ин хӯроки ма кардагӣ парҳезия барои ҳамаша дар об ҷӯшондагиём.
سماء نحو سماء مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ин аҷала боша зволама бурида шидам ҳамаша мегирем дар дег меандозем шаю камтараме ки ҷӯшид дар табақ мекашем ша فيجن حب زاد أما اللي بات يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق مهلة إيمان لا تنقضي أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما طال وقلب سماء نحو سماء مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيجن حب زاد أما اللي بات يا خير زاد ин аҷада боша хӯроки маккадагӣ тайёр шуд дӯстони меҳрубон хайр дӯстони меҳрубон то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад لا تنقضي أنت الليل روحي دواء رمضان رمضان رمضان